мегузарем ба тафсилоти пурраи хабарҳо. Ислом Абдуқодиров сокини 50-солаи шаҳри Хуҷандро милитсия дар нигаҳдории ғайриқонунии силоҳ гумонбар медонад. Гумонбаршаванда силоҳи оташфишони рахпечи тамғаи револвер қутраш 56 мм-ро дар хонааш бо мақсади истифодабарӣ нигаҳдорӣ намудааст. Бо гирифтани ахбороти оперативӣ милитсия ашёи хавфнокро мусодира намуд. нигаҳдории ғайриқонунии силоҳи оташфишон сабаб шуд ки нисбати шаҳрванд Исломов Абдуқодир Абдуҷалилович соли таваллудаш 1970 истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд барои риоя накардани меъёрҳои дар моддаи 195 кодекси ҷиноятӣ пешбинишуда парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шавад. Аз гумонбаршаванда як адад туфанчаи револвер бо 6 адад тирҳояш мусодира гардид. Ин амали ғайриқонунӣ дар натиҷаи коркарди ахбороти оперативӣ аз ҷониби кормандони шуъбаи мубориза зидди гардиши ғайриқонунии маводи мухаддирӣ раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд ошкор гардид. Муайян карда шуд ки гумонбаршуда Абдулқодир Исломов бо мақсади истифодабарӣ туфанчаро ба даст оварда солҳои тӯлонӣ онро дар манзили иstiqоматии дигараш воқеъ дар минтақаи истироҳатии маҳаллаи навбунёди шаҳри Бӯстон пинҳон кардааст. Man giftagi budam همین که یوش بودم giftagi همین که ایستاده است من یگان کجا حرکت کنم برای چی نسپرده مقامات حفظی خوب میدونید که همین کردارتون این حال باعث جوابگری جنایتی میشه شما خیلی بیمانی агар туфанча ихтиёран супорида мешуд гумонбаршавандаро ҷавобгарии ҷиноятӣ таҳдид намекард. Бо назардошти риоя накардани чунин муқаррароти қонунгузорӣ Исломов аз ин меъёри сабукидиҳанда бебаҳра аст. Зеро тибқи фарзияҳои оперативӣ силоҳи мазкур чанд сол қабл дар як гуфтугузори тобишӣ криминалӣ дошта истифода шудааст. Дар натиҷа он замон худи соҳиби туфанча Абдулқодир Исломов ки дар ҳолати мастӣ силоҳро истифода бурд ҷароҳати ҷисмонӣ мебардорад. Баъдан дар ин хусус милитсия маълумот гирифт ки барои ба дасти мақомот афтодани револвер мусоидат кард. Силоҳи мазкурро ташхиси баллистикӣ коршоям эътироф намудааст ва хулоса додааст ки бо роҳи косибӣ сохта шуда туфанча ҳамчун силоҳи оташфишон мутобиқ карда шудааст ки қутраш 5.6 мм мебошад.